дарвозабони дастаи мунтахаби тоҷикистон Рустам Ятимов дар Лигаи бартари футболи Россия мӯъҷиза меофарад. Дар даври 16-уми ин лига дастаи Ростов, ки дар айташ Рустам бозӣ мекунад, бо натиҷаи 2-1 дар сафар ЦСКаи Москави овозадорро шикаст дод. Рустам дар ду ҳолати 100% голзанӣ дарвозаашро аз гол эмин нигоҳ дошта, саҳми арзандаи худро дар ғалаба гузошт. Рустам дар Премьер-лигаи Россия 8 вохӯрӣ ва дар ҷоми ин мамлакат 3 бозӣ гузаронидааст. Валерий Карпин дар 4 бозии охир ба дарвозабони мунтахаби Тоҷикистон эътимоди бештар пайдо карда, аз дақиқаҳои аввал то ба анҷом дар майдон нигоҳ медорад. Ростов ҳоло панҷумин ғалабаи худро ба даст оварда, бо 20 имтиёз дар зинаи ҳаштум қарор дорад. даври навбатии Премьер-лига 30 ноябр баргузор мегардад. Ростов бо Пари Нижний Новгород дар майдонаш қува меозмояд. Аммо дар ҷоми Россия 27 ноябр ростовиҳо бо Спартаки Москав дар бозии баргашташон ворди рақобат хоҳанд шуд. ёдрас мекунем, ки Ростов дар бозӣ рафт Спартакро дар шаҳри Москав бо натиҷаи 1-0 шикаст дода буд. дар бозии ЦСКА ва Ростов Келвин Дугласи бразилиягӣ аз ЦСКА соғот шуд ва Егор Галенков бо 2 голаш Ростовро ба пирӯзӣ расонид.